салом дӯстон, видеои имрӯзаро аз бозии марказии даври навбатии премер-лигаи Англия оғоз мекунем. Ин рақобати дастаи Тоттенхем ва Челси мебошад. Дербии шаҳри Лондон. Пеш аз ин бозии дастаи Манчестер Сити ғалабаи худро ба даст овард ва Тоттенхемро аз зинаи якум дур кард. Дастаи шаҳри Лондон барои баргаштан ба садри ҷадвали премер-лига бояд ҳатман ғалаба мекарданд. Фаворитам дар ин дидор Тоттенхем буд, вале бозӣ ба триллери ҳақиқӣ табдил ёфт. Дар ин видео маълумоти бештар пайдо карда метавонед. Лайк қиматбои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро тоб рақобатҳо интизор аст. Ньюкасл барои реванш гирифтан Дормунд меравад. Милан кӯшиш мекунад аз ПСЖ хол ба даст орад. Арсенал дар Лондон Севильяро пешвоз мегирад. Манчестер Юнайтед рақобат мебандад бо Копенгаген. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи Тоттенхем бо бозиҳои ҷолиби худ дар мавсими ҷорӣ диққатро ба худ бештар ҷалб кардааст. Челси бошад баръакс дар ҳолати ногувор қарор дошт. Онҳо пеш аз ин рақобат аз даҳгонаи аввал ҳам поён буданд, аммо дар ин шаби футболӣ ҳамаи чиз тарафи Челси буд. Почеттино ба Тоттенхем арена баргашта мехост дастаи собиқи худро ҷазо диҳад. Аввал бозингарони Тоттенхем гол заданд. Шогирдони Постекоглу бо усули хоси худ талош мекарданд. Ҳам дар прессинг, ҳам дар дифоъ ва ҳуҷум кори шогирдони Постекоглу хуб буд, вале ҳамаи чиз аз корти сурхи Кристиан Ромеро оғоз ёфт. Довар сараввал пеналтимон ва баъдан ба нуқтаи зарбаи 11-метра ишора кард. Палмер бехато пеналтиро иҷро намуд. Викарио ба бартараф кардани ин ҳолат хеле наздик буд, аммо зарбаи Кол ворди дарвоза шуд. Дар оғози нимаи дуввум як ҳолате рух дод, ки тақдири бозиро ҳал кард. Бозингари Тоттенхем Удоге корти дуввуми зард гирифт ва аз майдон ронда шуд. Вақте ки ӯ пай бурд, ки корти сурх мегирад, хавотиру нигарон шуд. ҳатто ҳангоми баромадан аз майдон ба сари худ зарба зад. ҳангоме ки дастаи Тоттенхем 9 нафара мон хеле арзанда бозӣ кард. Чанд фурсати хубро ба миён овард, аммо 9 нафара мушкил буд. Челси фишорро бештар карда имкониятҳои худро бо гол анҷом дод. Ҷексон аз дақиқаи 75 то охири рақобат 3 гол зад. ӯ бо усули Криштиану Роналдо голашро ҷашн гирифт ва бори дигар ба кулли Англия хотиррасон намуд, ки шоҳ замоне дар Англия бозӣ мекард, вале ӯро қадр накарданд. 2 моҳ пеш Ливерпул аз Тоттенхем 9 нафара шикаст хӯрд, вале ҳама пай бурданд, ки дастаи клуб имсол олӣ аст. Дишаб Тоттенхем 9 нафара шикаст хӯрд. Мағлубияти арзанда агар бошад, ҳамин гуна бояд шавад. Флориан Виртс яке аз бозингарони ҷавон ва умедбахшу ояндадори олмонӣ мебошад. Юрген Клоп кайҳост, ки бозингари мазкурро дар сафи дастаи худ дидан мехоҳад. Тобистони соли гузашта имконияти овардани Виртс пайдо шуд, вале он вақт бозингари олмонӣ дар Бундеслига монд. оғози мавсими гузашта барои Флориан Виртс бад буд. ӯ бо сабаби осеби ҷиддӣ танҳо дар миёнаи мавсим имконияти бозӣ карданро пайдо намуд. Вақте Хаби Алонсо ба Байер рафт, ин бозингар аллакай саломатиашро қариб пурра барқарор кард. охири мавсими гузашта исбот намуд, ки кори Алонсо ва бозии Флориан Виртс натиҷаи олӣ хоҳад дод. дар ин мавсим мо мушоҳида мекунем, ки Виртс яке аз футболбозони калидии Байер мебошад. ӯ аллакай 1 гол ва 5 ассистро ба номаш сабт намудааст. Ливерпул то ҳол хатти нимҳимояро бо он ҳадди қавӣ накардааст, ки клуб мехоҳад. аз ин лиҳоз мутахассиси олмонӣ ҳамватани худро ба Ливерпул оварданӣ аст. олмониён нархи Виртсро 80-100 миллион евро медонанд. имрӯз соати 19:00 бо вақти душанбе садои ҳуштаки довар баланд мешаваду бозии дастаи Истиқлоли Душанбе ва Персеполиси Эрон оғоз мешавад. ин дигар он марҳилае нест, ки натиҷаи мусовию бохтро қабул карда тавонем. Истиқлол танҳо як имтиёз дорад, ки дар бозӣ бо Алдуҳайл онро ба даст овард. ягона имтиёз дар майдони хонагӣ ба даст омад. имрӯзам Истиқлол дар ватан бозӣ мекунад. то он ҷое маълум аст, аз бозингарони асосӣ дар ин рақобат бо эҳтимоли ғолиб Седрик Гогуа иштирок карда наметавонад. набудани Манчер Ҷалилов маълум аст. дигарон ҳама омодаанд. Алишеру Эҳсону Рустам пурра омода мебошанд. сармураббии Истиқлол Игор Черевченко ва ҳимоятгари даста Артур Карташян дар нишасти хабарии пеш аз рақобат бо тими Персеполис иштирок намуда ба саволҳои хабарнигорон посух доданд. Черевченко қайд кард, ки ин бозӣ ҳам барои Истиқлол ва ҳам барои Персеполис барои 6 имтиёз аст. ин ҷо муҳимияти бозӣ дар назар дошта мешавад. мо на барои қасд гирифтан барои 2 мағлубияти қаблӣ ба майдон меоем, балки барои ғалаба ва мавқеи худро беҳтар кардан.
бозии ду мавсим пешро хуб дар хотир дорем. Туби ҳавоӣ ба тарафи дарвоза меравад ва дарвозабони Истиқлол каме дар гирифтани мавқеъ хато карда туп вориди дарвоза мешавад. Он рӯз ки марҳилаи якашниҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё буд, дар хати дарвозаи Истиқлол Муриддин Ҳасанов буд. Имрӯз Рустам Ятимов соқу саломат аст ва маъз ӯ ба майдон хоҳад омад. Ятимов аллакай исбот кард ки ӯ ба кадом корҳо қодир аст. Умед ба ӯ зиёд мебошад. Бозии чанд рӯз пеш дар Эрон гузаштаам бо нокомии мо тамом шуд. Барои Истиқлол дар ин бозӣ бароро муваффақият мехоҳем. Винисиус Жуниор беҳтарин бозингари мавсими 2022-2023 дар Ла Лига интихоб шуд. Ин аз фарзияи Ассотсиатсияи футболбозони Испания буд. Дар овоздиҳии танҳо бозингарони Ла Лига ширкат варзиданд. Онҳо маъз бозингари бразилиро интихоб карданд. Ӯ дар мавсими гузашта дар 33 бозӣ иштирок кард. Дар ин рақобатҳо Винисиус 10 гол ба самар расонда, 9 ассистро ҳам ба номаш сабт кард. Ҳамчунин ӯ 10 бори дигар бо гирифтани кортҳои зард номи худро дар протоколи бозӣ монд. Инҷо танҳо натиҷаҳо ва оморҳо дар Ла Лига ҳисоб карда мешаванд. Бозингароне буданд ки оморҳои хубтар доштанд, вале беҳтарин интихоб нашуданд. Барои мисол, Антуан Гризман аз Атлетико дар мавсими гузашта ба номи худ 16 гол ва 15 ассистро сабт кард. Марк-Андре Тер Штеген дарвозабони Барселона дар 26 бозии Ла Лига ягон голро ба дарвозааш сар надод. Танҳо дар 12 бозӣ ба дарвозаи ӯ голҳо равон шуданд. Фаромӯш намекунем ки Барса дар мавсими гузашта қабл аз муҳлат қаҳрамон шуд ва пас аз чемпионшавӣ бозингарони Барса ором шуданду ба дарвозаи Тер Штеген дар охири мавсим голҳои зиёд зада шуданд. Яъне ӯ дар қаҳрамонии каталониё нақши муҳимтарин дошт. Шояд ба Винисиус борои он овоз доданд ки ӯ ғайр аз футбол ҳамчунин дар бораи миллатгароӣ зиёд ҳарф мезанад ва ба корҳои ғайрифутболиам машғул аст. Умуман хеле фаъол мебошад, аммо аз нигоҳи оморҳо ва натиҷаҳо беҳтарҳо аз бозингари бразилӣ бисёр буданд. Ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.